салому алейкум подписчикои муҳтарам, хуш омадед ба сайти 55 ҳунар. бародаро, чӣ қадар ки ваъда додам ки 1000 просмотр дар ютуб багира ман сирша ба шумо мефаҳмонам. ана бародаро, бо диққат тамошо кунед. ҳозир ҳамаш тайёрай. ина шнур чихе кунем ки ҳами сим канда нашава. нигоҳ кунед бачо. И переключатели мечтай. Дайҷа дта уже переключатель дора. Ана бародаро, мо чӣ кор мекунем? ҳозир ма нигоҳ кунем бо диққат. Ма ина нигоҳ кунем. Я переключатели дигара гирифтам. ина мегирем. хуб. мешканем. ина барои чӣ шикастам? барои гирифтани инаи. хуб. нигоҳ кунед. диде бачо. ина нигоҳ кунед. бо безебиша бо диққат тамошо кунед. и дар кор нест, и дар кор нест, и дар кор нест. ина ина ҷанга, и ҷанга аҳамият надиҳед шумо бачо. ина диден? чӣ хели шид? Переключатели нав чӣ намуд, чӣ ҳолда гирифтор шид? ма инами дар кор нест. нигоҳ кунед. диден? анакин нигоҳ кунед бо диққат. чӣ аҳволда гирифтор шид? нигоҳ кунед бачо. хоб бародаро, ина тамошо кунед. ина метавонам ба дигар ҷо пайваст кунам. нигоҳ кунед бачо. нигоҳ кунед ки чӣ хел пайвастш метавонам. инҷа чӣ несте ки вайра ман метавонам. и дар пеши чашми мо маълум аю, не ки ҳақиқата наметавонем фаҳмида. ина нигоҳ кунед бачо бо диққат. ҳозир ма нишонтон метиҳам даъшиш чӣ хел пайваст. хоб, ина ҷаш нишонтон метиҳам ки ина ҷаш камтар шукофи калон шудагай. ай нигоҳ кунед. хуб, ина бачаҳо нигоҳ кунед. Переключателя часпондам. магам камтар дарозш кунем ки чӯта ино тоғри нагирифтесиян дар соединени ҳамиҷа. халатна я илочка дози мечаспонемш. ина бачаҳо давомаш нарасид. як сими дига добавка кардам. ина нигоҳ кунед. ина нигоҳ кунед бачаҳо. боли айпеш камера мекунам. айпеш давомша. айпеш хушудтар нишонтон метиҳам. шумо фақат тамошо кардан гирем ки ҳами
дар чӣ ака иҷош пайваст шид мегзарем дар 220 дар мегзарем бародаро фақат бо диққат тамошо кунед ки ҳамин чихе пайваст мешавад. خب هم tam nigok ne çıkıyor? Cıkıdan da. Ama artel joy düzandagi evran. Mega ona düzandagi. Mega xo artel ay. Sarfana merak artel şey. Бардора ҳар як чиз нузукӣ дора, камтар баҷиқи ҳам ёра ки слабик набиёяд. Ана ки нигоҳ кунед. Дидин? Ин ҳеҷ ҳичи корола боз намекунад. Важни ана ишай. Хит карде бачо. Нигоҳ кунед ана ки чихе пайваст. Шкофиш майда буд, калонтар кардем. نه تیار شد میجخیم Ана тайёр шид, ана ки нигоҳ кунед. Бо барои ин чикор мекунем? Мегирем хамутро. Ана ки нигоҳ кунед чихе пайваст шуда. Бачо нигоҳ кунед. Бинед 220. Сабабаш оз ма мефаҳмонам ки сабаби сӯхтан чиай. Вақте дита тен 4 меони гарм мешаванд. Ана 4 гарм мешава. Инҷа симое ки мисол то якдигариш хади пайваст мекунем, ин қоқ мешава, месӯза. Аммо чӣ кор кардем? Через наконечник кардем инҷа. Переключатели меч так бори. Инаш хайҷаш камтар меҷунба, ягона рола инамиш муҳимиш инами сахтай қапондагим сима айси бурдагим ки мобайн қати хайну медан агниупорни симан инаш изоляцияш нағзан. Ин меди тоза 220. Инам қакурай. Ина полный дар симу тайёр шуд.
فقط شما دستگیری فراموش نکنید برادرو. اینا بینین دیدین